Бо барномаи хабарии имрӯз, панҷшанбе, 2 август, ман Тоҳири Сафар дар хидмати шумо ҳастам. Салом, бинандаи арҷманд. Дар аввал нигоҳе ба сархати чанд хабари рӯз. Доду гирифт байни сокинони Тоҷикистону Ӯзбекистонро баъд аз муддати маҳдудият осонтар карданд. Мақомот гуфтанд, боз шудани марз натиҷаҳои хуб дод. Аз ин тараф оварда, дар ҳамун қарибаи пости гумрукӣ рӯи раҳда монда, дар ҳамун афтоби гармӣ тухма бо харидорои тоҷирое, ки бо бигӯем, дар бозорҳо мешаванд, омада ба таври яклӯ харидорӣ карда бурда истода буданд. Даъво бар сари роҳу замин дар Тоҷикистон афзоиш ёфтааст. Яке мегӯяд, хонаашро қонунӣ сохтааст, дуввумӣ мегӯяд, роҳи моро гирифтед. Ман худам набудам, дар муҳоҷиратам, дар Россия омадам, задай маҳкам кай поли рара дигар надорем. Мегем, мега, ки ҳеҷ кор намеям, бирин, куҷои даъво мекунем, бикунем. Дар шаҳри Хуҷанд автобусҳои нав ба мусофиркашонӣ шурӯъ карданд. Мақомот мегӯянд, умедворанд, саргардонии мардум дар маркази Суғд камтар мешавад. Умед дорам, ки ҳам тамғашавӣ аз роҳ вай мешавад, номаш чи, сабук мешавад, ҳам хизматрасонӣ. Тафсили хабарҳо. Ин ҷавон, ки дар як видеои таблиғотии Доиш бо чор нафари дигар ба раҳбари ин созмон савганди садоқат медиҳад, оромии як хонаводаро дар шаҳри Душанбе ба ҳам зад. Соҳибони хонае дар маҳаллаи Маяковский мегӯянд, мақомот чанд бор ба хонаи онҳо ба суроғи Абдусамад Ҳусейнови 33 сола омаданд, ки ҳоло ба куштори чаҳор сайёҳи хориҷӣ ва ҳамчунин терроризм муттаҳам мешавад. Ин хонаро мо харидагием, соҳиби хона Мирзоев Саид. Ҳами одам дар чоти хонаи мо буда. Ха, якду бор мо гуфтем, ки гуфтан, ки нестарам, биёя, ёфт шава, меброрем шай. Қайд ҳам қатид, қайд хонаи мо да мондагӣ, вале мо намешиносем, намедонем. Абдусамад Ҳусейнов сокини ноҳияи Восеъ будааст ва Вазорати умури дохилӣ гуфт, ки ӯро ҳангоми амалиёт дар ноҳияи Данғара дастгир карданд. Чаҳор ҳамроҳи ӯ кушта шуданд. Мақомоти Тоҷикистон гуфтанд, ки баъзе аз ин ҷавонон, ки дар Эрон омӯзиш дидаанд, дар қатли чаҳор сайёҳи хориҷӣ даст доранд. Ва зимнан, Вазорати умури хориҷии Эрон бо даъвати сафири Тоҷикистон дар Теҳрон ба вазорат аз баёнияи Душанбе дар робита ба даст доштани сайёҳон дар ҳамла ба сайёҳони хориҷӣ эътироз кардааст. Баҳром Қосимӣ, сухангӯи вазорат, шоми 1 август гуфтааст, ки иттиҳомоти Тоҷикистон дар ин замина дурӯғ ва беасос аст. Ин вокуниш ба баёнияи Вазорати умури дохилии Тоҷикистон аст, ки гуфт, чанде аз онҳое, ки дар куштори чаҳор сайёҳи хориҷӣ даст доранд, дар Эрон омӯзиш дидаанд. Мақомоти расмии Тоҷикистон мегӯянд, баъд аз муддати маҳдудият интиқоли мол ба Ӯзбекистон ва шароити тиҷорат байни сокинони ду кишвари ҳамсояро осонтар карданд. Масъалаи додугирифти сокинони ноҳияҳои наздимарзӣ, ки аввали имсол бо ҳайҳу шурӯъ шуд ва баъзан ба мушкил дучор меомад, рӯзи 2 август дар шаҳри Душанбе баррасӣ шуд. Шодмон Ятим дар ин бора ҷузъиёти бештар дорад. Мақомоти Тоҷикистон эълон карданд, ки интиқоли маҳсулот аз Ӯзбекистон ба ин кишвар дар ҳаҷми то 50 килограмм иҷозат мебошад. Масъулони хадамоти гумрук 2 август дар нишасти матбуотӣ гуфтанд, ки ҳамчунин сокинони ду кишвар метавонанд ба маблағи то 1000 доллар маҳсулотро ба Тоҷикистон бидуни таҳияи асноди расмӣ ворид кунанд. Дар аввал дар ҳақиқат бисёр озод мондем. Аз ҳамин шахсони алоҳида истифода карданд. Ҳозирам дар доираи қонунгузорӣ ягон хел маҳдудиятҳо нест. Танҳо назорати гумрукӣ ҳам аз ҷониби мо, ҳам аз ҷониби Ӯзбекистон тибқи талаботи қонунгузории ҳар ду кишвар ба роҳ монда шудааст. То 50 кило бор муқаррар кардани ҳаҷми як маротиба интиқоли бор дар ҳолест, ки дар аввалин рӯзҳои боз шудани марзҳо миёни ду кишвар рафту омади сокинон ба таври бесобиқа зиёд шуд ва зарурат пеш омад, бозори назди марзӣ ҳам ташкил шавад. Дар аввал аз ҳама бештар тухми мурғ ва донагӣ аз Ӯзбекистон ворид карданд. Бо оғози гармои тобистон аввалин маҳдудият ҳам аз тухми мурғ шурӯъ шуд. Мақомот гуфтанд, ки 435 ҳазор дона тухми мурғи воридотӣ аз Ӯзбекистонро ошкор карданд, ки ғайриқобили истеъмол будааст. Дар афтоби гармии тобистон аз он тараф оварда, тухма захира кардаган дар замин, дар рӯи замин. Ва ин чизае, ки мо мушоҳида кардем, ина мақомотҳои назоратӣ рафта дида, аз ин тараф оварда, дар ҳамун қарибаи пости гумрукӣ рӯи раҳда монда, дар ҳамун афтоби гармӣ тухма бо харидорои тоҷирое, ки бо бигӯем, дар бозорҳо мешаванд, омада ба таври Яклу харидорӣ карда бурда истода буданд. Мақомот мегӯянд, додугирифти молу маҳсулот миёни ду кишвар фоидаи назаррас овардааст. Барои ҳамин ҳукумати Тоҷикистон тасмим гирифтааст, панҷ гузаргоҳи марзӣ бо Ӯзбекистонро комилан бозсозӣ кунад, зеро тӯли солҳои аз фаъолият бозмонданашон онҳо корношоям шудаанд. Содироти мол аз Ҷумҳурии Тоҷикистон маблағи зиёда аз 66 миллион доллари амрикоиро ташкил додааст ва воридоти мол аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон 51 миллион долларро. Бисёр вақт дар воситаи ахбори омма мо мехондем, ки ҳа, агар сарҳад кушода шавад, ҳамаи молҳои Ҷумҳурии Ӯзбекистон бозори Тоҷикистонда зиёд мешаванду имконият. Ҳозир бинем, аз рӯи гардиши молӣ баръакс шуда истодааст, аз мо зиёд мол рафта истодааст ба вайо. Ба иттилои мақомот, дар 6 моҳи имсол Тоҷикистон ва Ӯзбекистон ба маблағи 117 миллион доллар доду гирифт карданд, ки нисбати ҳамин давраи соли гузашта ду баробар бештар аст. Рӯзҳои аввали боз шудани марзҳо додугирифт миёни ду тараф зиёд шуд, вале баъдан мақомоти кишвари ҳамсоя вуруди молу коло аз Тоҷикистон ба Ӯзбекистонро маҳдуд кард. Шодмон Ятим, Искандари Фирӯз, Озодӣ, Душанбе. Келин ва набираи Муҳиддин Кабирӣ, раиси ҳизби мамнӯи Наҳзати Исломӣ, субҳи 2 август ба Истанбул расиданд. Расонаҳои наздик ба мухолифони давлати Тоҷикистон хабар доданд, ки Ҳамза Тиллозода ва модараш Мижгона Зайниддинова тавассути ҳавопаймои ширкати Turkish Airlines ба хориҷ рафтанд. Ҳамза Тиллозода фарзанди Рӯҳуллоҳ Тиллозода ва набираи Муҳиддин Кабирӣ, раиси ҳизби мамнӯи Наҳзати Исломӣ дар Тоҷикистон аст, ки соли 2015 аз тарси боздошту зиндонӣ шудан Тоҷикистонро тарк кард ва дар хориҷ ба сар мебарад. Ҳамза ба саратони узви таносул гирифтор аст. Аввали имсол табибони Тоҷикистон Ҳамзаро, ки чанд сол боз бемор аст, ҷарроҳӣ карданд, вале бенатиҷа. Баъд аз он ки сарнавишти кӯдаки 4-сола аз ноҳияи Ваҳдат сару садои зиёдеро дар шабакаҳои иҷтимоӣ барангехт, мақомоти Тоҷикистон гуфтанд, ҳеҷ монеае барои рафтани Мижгона Зайниддинова ва писараш ба хориҷ вуҷуд надорад ва ҳамчунин ваъда доданд, ки дар таҳияи шиноснома ба ин хонавода кӯмак мекунанд. Саре мезанем ба Қазоқистон. Додгоҳи Қазоқистон зоҳиран зери фишори ҳомиёни ҳуқуқ як зани қазоқтабор аз Чинро озод кард, ки ӯ ба убури ғайриқонунии марз муттаҳам мешуд. Ин хатар вуҷуд дошт, ки Сайрагул Саудбойро дигарбора ба Чин баргардонанд ва ӯ дар он ҷо ҳатто ба қатл маҳкум шавад. Ҷузъиёти ин парвандаи пурсарусадо дар гузориши ҳамкорам Искандари Хоҷамирзода. Рӯзи чоршанбе додгоҳи Қазоқистон ҳукм баровард, ки шаҳрванди қазоқтабори Чин Сайрагул Саудбой ба Чин истирдод нашавад. Ҳозирин дар толор ҳукми додрасро бо кафкӯбӣ қабул намуданд ва ин зани 41-сола имкон ёфт, ки билохира шавҳар ва ду фарзандашро ба оғӯш бигирад. Саудбой дар моҳи апрел аз Чин фирор кард. Ӯ таъкид мекунад, ки дар манотиқи ғарбии Чин мардуми қазоқтабор ва мусулмонон зери фишори сиёсӣ қарор дошта, онҳоро дар шабакаи урдугоҳҳои таълимӣ ба истилоҳ аз нав тарбия мекунанд. Ин хонум мегӯяд, дар ҳоли бозгашт ба Чин мавриди таъқиб қарор мегирад. Саудбой моҳи май бо талаби Чин боздошт шуд. Дар муҳокимаи ӯ дипломатҳои чинӣ ҳузур доштанд. Додрас эътироф кард, ки Саудбой марзро ғайриқонунӣ убур кард, вале ягона ҳадафи ӯ ҳамоиш бо оилааш будааст. Шавҳар ва фарзандони Саудбой чанд сол пеш ба Қазоқистон ҳиҷрат намуда, соли гузашта шаҳрвандии Қазоқистонро ба даст оварда буданд. Даъво барои роҳ ва замин дар Тоҷикистон сол ба сол зиёдтар мешавад, зеро талабкорони хонаву замин дар кишвар афзоиш меёбанд. Мақомоти расмӣ ҳам мегӯянд, сабаби ҷанҷолу даъво барои замин гоҳ худи мансабдорон ҳастанд, ки ғайриқонунӣ ба нафаре замин медиҳанд ва баъдан чанд вақт бас дар як деҳа ҷангу ҷанҷол сар мезанад. Ҳамкорони мо шоҳиди чунин ҷанҷоле дар ноҳияи Фархор буданд. Даъво ва гиребонгирии ин сокинон барои роҳ аст. Ҳудуди 20 хоҷагӣ иддао доранд, ки як ҳамсоя роҳи онҳоро бастааст. Ина ҳамин маҳалла, ина маҳкама. Рай гузар надорем. Ина 18 хона, кӯдакҳои бечора сарсон саргардон дар раи хок. Сокинони деҳаи Файзободи ҷамоати 20-солагии истиқлолияти ноҳияи Фархор мегӯянд, соли 2007 дар ин макон барои сохтмони манзили истиқоматӣ ба онҳо замин ҷудо карданд. Аз рӯи нақша ҷои ин девор бояд роҳ бошад. Инами раҳ даинам хел омадем, чен кардан додан, ҳам мардак ра маҳкам кеге, ҳамун мардак занашу ҳардуш омадан, гуфтан ки акай нами тараҳ таем. Ман хунама ҳамара ҳами товардам, дохтам, ман худам набудам, дар муҳоҷиратам дар Россия. Омадам, задай маҳкам кай полин рара, дигар надорем. Меге, мега ки ҳеҷ кор намея. Бирин куҷои даъво мекунем, бикунем. Сокинон мегӯянд, баста шудани роҳи асосии кӯчаашон онҳоро ба мушкилоти сангин рӯбарӯ кардааст. Касали мо дар раҳ монд, вазмин шид. Анам хеле ҳодисаҳо мешаванд, скори раҳ намеёва биёя. Бо меоя, бо суми вазмин мегира ки раҳ надорем. Ҳаттай ма ҳамин ҳисоб мақсад ай дунё гузашт, дар хона ту саҳрира бурдаш натонистагим. Банлиса. Ҷа шлагбан задагӣ буд. Банлисаш бурдан, чанд бор овардан, се бор бурдагиянаш. Скор омадан натонист, рафтан шлагбанда буридан, баъд овардан. Аз кумитаи замини ноҳияи Фархор ба радиои Озодӣ ҳуҷҷатеро пешниҳод карданд, ки дар он гуфта мешавад, роҳ аз сӯи Ганҷалов Хайриддин ғайриқонунӣ ғасб шудааст. Соҳибони замин ин иддаоро рад мекунанд ва мегӯянд, ин ҷо на роҳ, балки замини онҳост. Мушкили сокинон 10 соли пеш пайдо шудааст, аммо 3 соли ахир баҳсу кашмакаши онҳо то ҳадде расидааст, ки раиси маҳалла ҳам барои ҳалли он кӯмак кардан наметавонад. Се раиси ҳукумата дидем, арза кард додем, чора надидам. Мардони ин маҳалла аксаран дар муҳоҷиратанд. Занон бошанд, мегӯянд, барои ҳалли ин мушкилоташон то охир мубориза мебаранд. Инаи тараф раҳай оҳан мезананд, маҳкам мекунанд, ки раҳаҳӯй накунанд, ки мо гулаки майда дорем. Иҷа раҳ дорем, мо шикоят. Дар шаҳри Хуҷанд 2 рӯз боз аст, ки даҳҳо автобуси мусофирбари нав ҳаракат доранд, вале мушкилоти нақлиёти ҷамъиятии шаҳрро ҳал карда наметавонанд. Дар маркази маъмурии вилояти Суғд як барномаи давлатӣ барои беҳтар кардани ҳаракати мардум дар шаҳру навоҳии атроф амалӣ мешавад ва гузоришеро дар ин бора ҳамроҳ мебинем. Дуввумин шаҳри калонтарини Тоҷикистон, ки мардумаш дар раво мушкил доштанд, соҳиби даҳҳо автобуси нав шуд. 25 автобуси истеҳсоли Русия рӯзи 1 август ба кӯчаҳои шаҳр баромаданд. Барои харидани автобусҳои нав Бонки Аврупоӣ бозсозӣ ва рушд тақрибан 27 миллион доллар додааст. Рӯзи 31 июл 25 автобуси мусофирбари истеҳсоли Русияро барои ҳаракат омода карданд. Раиси шаҳр гуфт, бояд 50 автобуси дигар ҳам биёранд. Баъди ин партия ин 9 метра дарозиш, боз 12 метра, 12 метраш ворид мешавад. Оянда ман боварии комил дорам, ки ҳам камбашавӣ аз роҳ вай мешавад, номаш чи сабук мешавад, ҳам хизматрасонӣ. Оянда Сокинони Хуҷанд, ки бештар бо мусофирбарҳои хурд дар маркази маъмурии вилояти Суғд ҳаракат мекарданд, шикоят доштанд, ки соатҳо мунтазир мешаванд то мусофирбари холие пайдо кунанд. Ҳоло хурсанд шудаанд. Хатсайри нав кушода шуд, автобусҳо мегарданд дохили шаҳр, ба ин ҳусни шаҳр зебо мегардонад. Шахсҳое ҳастанд, ки имтиёз доранд, онҳо ҳам бепул савор мешаванд. Мо боварӣ дорем, ки нархи арзон ки рафту омад мекунем. Қимати роҳкирои мусофирбарҳои ҷамъиятӣ моҳи гузашта тақрибан 40% боло рафт ва дар автобусҳои нав системаи электронии пардохт хоҳад буд. Аммо дар рӯзи аввали ҳаракати автобусҳои нав чунин ҳолат дар баъзе хатсайрҳо дида шуд. Ва дар Тошканд рӯзи 2 август бо ширкати Ҳайати фарҳангиёни Тоҷикистон як ҳамоише баргузор шуд. Ҳайати Тоҷикистон, ки бино ба иттилои Вазорати фарҳанг аз 57 нафар иборат аст, ба хотири ширкат дар барномаҳои фарҳангии тоҷикон рӯзи 1 август вориди Тошканд шуд ва онҷо барномаҳои консертӣ ҳам баргузор хоҳанд кард. Ва инҷо расидем ба поёни барномаи хабарии имрӯз, панҷшанбе 2 август. Сипос, ки бо мо будед. Хабару гузоришҳои аз ин ҳам бештар дар вебсайти озодӣ.орг.